рӯзи дуюми рақобатҳои мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон оид ба ҷудо дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон пас аз чанд лаҳза оғоз мешавад. Имрӯз Тоҷикистонро дар миёни намояндагони беш аз 80 кишвари дунё Эмомалии Нуралӣ муаррифӣ мекунад. ҳамкорони мо дар макони баргузории мусобиқот қарор доранд ки ҳоло бо онҳо имкони дар тамос шуданро дорем. Салом Каромихон. аз қаҳрамонии ҷавонони ҷаҳон то қаҳрамонии бузургсолон, омодагии Эмомалии Нуралӣ чӣ гуна арзёбӣ мешавад? Вазъи қуръакашӣ вазни 66 кило то куҷо умедворкунанда аст? бо арзи салом бар шумо ва ҳаводорон алоқамандони варзиши тоҷик ба виҷа гӯштини зебои ҷудо. ин ҳам ҳумо арена дар қалби Тошканд, ҷумҳурии Ӯзбекистон ва имрӯз дуюмин рӯз аз рақобатҳои мусобиқоти қаҳрамонии ҷудои ҷаҳон дар соли 2022. қабл аз ин ки мо ба маҳалли баргузории мусобиқот биёем, ба маҳалли тамрини варзишкорон рафтем, ҷое ки онҳо бадан гарм мекарданд ва дар он ҷо бо Эмомалии Нуралӣ суҳбат кардем, ҳамчунин бо Фаррух Собиров ки мураббии Эмомалии Нуралӣ ҳаст, бо ӯ ҳам суҳбат кардем ва суҳбати Фаррух Собиров як нуктаи бисёр ҷолиб дошт ки мегуфт новобаста аз он ки дар гурӯҳи қудратҳо афтидааст Эмомалии Нуралӣ, онҷо мо умедҳое дорем, умедвориҳое ҳаст. яъне Эмомалии Нуралӣ ки тавониста қуллаи баландеро дар байни ҷавонон фатҳ кунад, яъне нишони тиллои қаҳрамонии ҷавонони ҷаҳонро ба даст овард, акнун марҳилаи баъдӣ мубориза бурдан ё ҷидол барои ба даст овардани нишон аз мусобиқоти қаҳрамонии калонсолон ҳаст. ва ба таъбири худи Эмомалии Нуралӣ ва ҳам мураббиаш имрӯз бисёр омода ҳастанд, бисёр омодагии хуб гирифтанд ки дар нашрҳои баъдӣ худи мусоҳибаи эшонро манзур хоҳем кард. ва хулас дар миёни нухбагон, дар миёни беҳтарин ҷудокорони дунё қарор дорад. Эмомалии Нуралӣ дар марҳилаи аввал бо варзишгар аз Куба рақобат мекунад, дар сурати пирӯзӣ дар марҳилаи баъдӣ бо қаҳрамони феълии бозиҳои олимпӣ Ҳуфими Абе рақобат хоҳад кард. аз қудратҳои вазни 66 килограмм ба ҷуз аз ҷудокори ҷопонӣ Абе киҳо ҳузур доранд? дуруст аст. қабл аз оне ки мо дар маҳалли бадан гарм кардан ё тамрингоҳи варзишгарон будем, он ҷо бо чеҳраҳои саршинос Денис Виеру аз Молдова ва варзишгарони номошинои дигар, ҳамчунин Ан Чангрин аз Кореяи Ҷанубӣ, Чихвиминадзе аз Гурҷистон ва дигар нухбагон ё баргузидагони ҷудо ё қудратҳои ҷудоро дидем ки дар ҳамин вазн ҳастанд. яъне ба таъбири дигар дар вазне ки Эмомалии Нуралӣ ҳаст ва имрӯз иштирокчиён аз зумраи қаҳрамонҳои бозиҳои олимпӣ, қаҳрамонҳои Аврупо, қаҳрамони ҷаҳон ва қаҳрамони Осиё дар дастаи вазни 66 килограмм ҳузур доранд. ва барои ҳаводорону алоқамандони ҷудои тоҷик як рақобатҳои диданӣ ва бисёр ҷиддие дар назар аст ки пас аз чанд лаҳза дар ин маҳалли баргузории мусобиқот ҳумо арена баргузор мешавад. дақиқан баъд аз 26 дақиқаи дигар рақобатҳо дар ин маҳалли баргузорӣ ки пушти сари ман мебинед баргузор хоҳад шуд. ташаккури зиёд Каримхон, мо барномаро идома медиҳем.